Салом алайкум тамошобинони азиз. Имрӯза влоги мо сар меша. Ай сайру гашти шабона. Марҳамат тамошо кунен видеоро то охирша. Подписаться кунен, лайк монен. Беҳад ҷоҳои хушрӯ зеборо тамошо кардем мо имрӯз ҳамроҳи шавҳарам, духтарчаам.
خیر тамошобинони азиз, дар ҳамиҷа видеои мо ба охир мераса. ба ҳамаи шумо чӣ гуфтанем? видеоҳоро мебинем бисёр одамо тамошо мекунанд. подписатсия намекунед, лайк намекунед. подписатсия кунед, лайк кунед. ай шумо ҳичи намерава, як подписка, як лайк мондан, як модари тоҷика, як хоҳари тоҷика дастгирӣ кардани бисёр кори хуб мешавад. ягон ҷои қиниш нест. дили як одама хирсан кардан бениҳояти кори хубай. хирсанди як одами дигар хирсанди шумо ҳай. тамошобинони азиз, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё, дар куҷое бошен, ҳамеша хушбахту сарбаланду хонаобод бошен. хайр, дар паноҳи худо. ҳамагита худованд нигаҳбон бошад. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.